ҳо сосак ҷар наше. Ҳаҷот Муҳаммад бача муло. Тётка. Ки. Наби ҳам сай. Майдонга меру нажуа. Зам гуфте. Ина нигаҳ ҳавла. Не мардим ҳанубат ям ям ина. Акажуни ахин ҳо хам биё. Ақиб на ҳамал ку. Вақт ҳо миён ки мо бача пул набро варданш. Яъне ки ҳалото. Ина. Ина бача. Аса хола. Сабар нигоҳ кун ҳоша. Ина мард. И бор хасустара кай. Иге бастаги ина. Офарин ёки оё месудан. Пугои соати 7 хистагим, на соат 12 шид, ол бемҷер омадем инак. Ина қабия 2 километрга бо буру мерем инак, бо сар рӯзи мерчахем. Ина вазъият ина меайна. Ира как чи хеле ки набоша, бояд ки мо амира ба тар барем. Набоша агар зимистон як рафта ягон таз агар чапаша, ҳеч кас омада наметавонад биба. Як камаш 1-2 метр, 2.5-3 метр барф мешдан мезана. Он омада куна ва хар тамом шудам ҷамун ба яқиб. Харо кам неёш неола. Харо ҷашм харо бахтум. Мо холи холи тарсим бо меҷара. Хай нами и як кори аст ки як я ҳаёта на ина бояд ки обязательно рост кандар кура. Ин якмаш ки ина ис ина пустаги ҳисоб ина. Ина якмаш ки агар як мезанем ки ҳамди. Мо я бургай қабрем, он дур намера. Э, ами ами три ами три бремеш охи зуд намера. Зуд чихти бад аст. Чихти бад я вақтом. Чен зур аст ки бом на минаш меги аҷор. Учка, учка, учка. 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 Ина 100 метр гамерем ё. 100 метр гамерем сар сар чи қар. Майдон тарагина даст мижа ина ҳамиҷа. Ина ина ҳаракат. Ина қирм бешура ина ҳар рӯз нам корш намеяна. Ина ҳар рӯз корш намеяна бешура ҳамиҷа мехеза ҳамиҷа бачаҳо ҷефин мантиро хати. Ина корш намеяна ина як ҳафташи мебуран мефуран бешура. Я чапара я барги барги испи. Испи. Бақром. Эле падинка дрид. А. Немена ман тези ма даган падинка падинка пархушид бахдум. Чан. Э офарин ту бахдум. Ин ҳар немира тами амҷа боши. Офарин. Я ҳакал дам часмдан ту пенсияша. Хан шаб занам адис. Ха. Од медум зимису ҳод медум ина ки дай тоусум вазум бруина. Бахдо хар. Нера агар озами агар далер пеш дуяку, ва немиганем ва нема танай. Амира рост на баъд сарам мег. О. Тоғри то ба тоғри бахло. Не ҳам баъд сарам мемона ки марда хез ҳам дар ҳаёт чам кор кар бинем ҳамсом. Ин айнумуш мемона бахло ҳам. Тоғри. О бинеш агар ба шади бишам ҳама каса бирем пеш раис бирем. Агар раис ҳам ҳола бина бахло ко хиш мека бире сарш намека, ҳоз сарш не. Мефаҳмам. Як қанта биза қирм бахло, там серу чору як ҳафта шимжа. Е офарин те бахло. Молодец. Е таблия, таблия нахти бахло ай. Май бини хирм мусулмона бошум. Нах. Ҳа барои давлен те. Офарин бахло, молодец. Қанта биза бахло. Наки намар накамбори наки хазуш омад. Анда баробар гарди. Ина сари сар майдон тараген омадем. О камака боло рафти да. Анда баробар бе. О ина чина. О қирм ки беҷа жабго ака қирм. Ҷоша шум шути? Не, бела бар, бела бар, бар шебра. О сак ҷарнаши башар. Ямжа бишем чикор ямжа бисажо. Юм бариш. На соат 12:00 соати 7 ракем акақрам. На соати 7 ракем ҳам бурмад соат 12:00 дар сари майдонтарак бурмадем. Ам баш вақти амроем ба ай хиди жирга то сарка то хиди ҷо. Ҷилонди сакина бачаҳо омадан, хиди пин ҳама ҷамъ омадан. Ина ҳозир хеле ҳозир чойшон мехӯранд, бачаҳо мехезанд, кор сар мекунем иншоаллоҳ. То вегара як синиш мекунем иншоаллоҳ. Ин ҳозир ятол, масалан пилдун намебой мерай, сари меанитер, хиди меанитер. Ноҷа турбои намеантерак. Сумадаги нахи симер меанитер мехӯрем. Як салба чанд пайванда ва чӯи Россия ҳай маз ва чӯи точкиш аст, маз ва арчақ болош арчақш аст. Ина як гам и чи хел мешавад, як ҳолша нигоҳ кида. Ина нигоҳ самина ва як нигоҳ арча ҳай ина нигоҳ тунимш арча маст, сими чӯи светчиш тасак. Россия аст, боз чӯи точкиш аст. Нигоҳ кар. Нигоҳ изи бисвай ҷои қувват менаи. Симот офарин вақт санам. Айндаги бошои дознаишон мекашанд. Ама касава. Қашқатиак оно диёрай. Оно пара ҷирга толай. О ужаш чияй. Она қашқатирак ҷангшаҳр ҷиргатол инаи майдон сари майдон таркин. Мо да сари майдон таркинда. Ина бошо озна кор каса набромадан мо да хидди сари майдон тарк. Ина майдон тарк ина ма рафтаги нарафтаги. Рафтаги рафтаги на сар майдон тарк. Оно турбошу диёран ҳа. Турбои майдон тарк диёран. Айн тарам лекин ай сари айлоқо пилон болон айс мегзари пилон минамирай. Ин тарин хоз намудан хидди ҳам ҷабромадем. Ина 12 13 касем на. Ина оз набошо кора сар кана гирад. Абит шид бромадем майдон тоҷра. Офарин ҳам монтиро бо тамоман қимаюш. Ҳамаш салбош аварион янна. Ис қанш бегуно он як. О қанш бече. Утол. Утол иҷоанна. Қанш беко он қанш беган. Тамани ой утол бич хилдаро. Ежам қайме кам не як ним метр канда шух хо набишаш канда вообще. Як ва ҳозир канда сан бешу. Вақт қати. Норга там пайванди да бурмад. Як пайванд, ду пайванд, се, чор, торта, панҷ, шаш пайванди ҳастад ба. Норга ҳозир. Офарин қирм вақт. Ёра хеле боша набоша бояд ёра аз канда кор. То агар мардум аз шумо набинанд, ҳеҷ кас бовар намекунад. Яке мо бовар накардем, аз шумо дидем ҳақиқатан ин аз зимистон худон гап ягон тиша боша, ҳеҷ кас баромадан наметавонад, ҳеҷ кас мисомада наметавонад.